Assalomu alaykum mardum. Чанд хашид мо дар YouTube набудем ва алка якин видеои калони мо баъди қадар пауза. Ин қадар пауза яъне ки баъди як моҳ. Дар байни як моҳ мо чо кардем? Ҳозир ҳамаша шумода нишон метем. Яким навигар амабте логотип калон шид. Логотип калон шид ва ярки шид. Пештар будрака. Пештар будар ниёкин алка дуромада баровар шуморо атмосфераи яким реал авиа пешоз мегирад. Ки авиакасо дар ҷо иштаган полни шумода хизмат мерасонад. Билета ба ҳам масалан шумода навишта метиҳад. Ва баъди ки дару дуромаде худохоҳи ҷавна аввал буд дар магазин мо вибр кам буд. Мисол якта витрина, дута, се дона витрина буд. Акиҷа бу якта витрина, дута витрина, сета, чорта, панҷта, шашта. И бо истед карочи ҳамаш полни ҷобаҷо кардем. Худохоҳад магазина полни барои шумо калон кардем ва ҷо бо яду навигариҳои дига мешава ва ваёрам риса дорем. Ва ҳисоби оне ки пагоҳ шанбе ва якшанбе рӯзои масалан истироҳати ҳам бисёр бардорӣ истироҳат доранд. Ба хотири ҳам магазина кушодагимон ва ба хотири ҳам бардоре ки шанбе якшанбе телефон харанд барои моро аксия мекунем. Ва ниёкне дӯстои азиз, инчера ҳама намуди моделҳо ҳастанд новобаста аз он ки моделҳои нав баромадагӣ ё ки мисол ҳоли нав раҳдан бошанд. Мисол дар ҷо аст Note 14 ҳам ҳаста, Note 14 Pro Plus ҳам ҳаста, Note 14 Pro ҳам ҳаста, Redmi 12 ҳам ҳаста, Redmi 13, Infinix Smart 9 ҳам ҳаста. Телефони Tecno Spark Go 1 чихар ки десен 14C яъне ки линияи 14 ҳамаш ҳаста. Infinix Hot 50i саркардагӣ то Hot i50 Pro карочи ҳамаш ҳаст. Ва иҷа бо Infinix Note 40 Pro, Spark C Pro ҳамаи моделҳо дар ҳамиҷа ҳаст. Ва дӯстои азиз, нархҳои ҳамаи телефонҳо шумо дар телеграм канали Realphone Moskva диданатон мумкин аст. Поли нарх набошад дар онҷо мебинед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои ҳам Тоҷикистон ва ҳам Россия дорем. Биё исабиё акма яксари бардора бифаҳмонум. Ниёҳ кунем бардори азиз. Ниёҳ кунем бо иҷа бо логотипа занги шумо бинен карочи. Фикрияси авача камераши амма чира ин ниёҳи. Ниёҳ кунем телефони дастангии ки дар даст ма десен телефони Tecno Spark Go 1 памяти 64 гигабайташ. Нархаш дар магазини мо то ин вақта буд 8500 рубл. Ва инҷа да бошад бардорои азиз, шумо метавонед ки агар касе ки мегирад ҳамин телефонҳоро ҳамин поток харидорӣ мекунад, нархи телефонҳоро бардори азиз, нархша барои шуморо 6500 рубл, яъне ки 2000 рубл арзон карда метавонед. Нархи ҳамин телефонҳо чихар десен телефони Spark Go 1 нархаш дар магазини мо чихар гуфтасан шумо да буд дӯстони азиз, нархаш буд дар магазини мо 8500 рубл ва шумо биёед ҳамин телефон харидорӣ кунед. Ҳама чиз дар комплект ҳаста. Нархаш гуфтам 6500 рубл. Биё бачаҳо успеед ки харидорӣ кунед. Мисол ҷо чанд дона 1 2 3 4 таги 50 та хел телефон ҳаста. И фақат 50 та клиенте ки яким мебиёд харидорӣ мекунад ҳамин телефонҳоро. Фақат ҳамонро дахл дорад. Баъд ҷа аст бо як телефони дигар куҷоши ҳам телефонҳои дигареро биёр. Шуҳрат телефонҳоро бите брада. Ниёҳ кунед. Инҷа бошад телефони нав. Мисол иҷаро овардем. Рости гап и телефони Oppo бисёри бардорон мисоли хел телефони Oppo-ро суроғ мекунанд, инҷа монашоси суроғ мекардан. Ва и телефон хубиш дар чие? Телефон арзонай, памятиш калонай ва ҳамёнбобай. Гуфтия дар комплект ҳама чира дорад. Телефони Oppo Reno 12F нархиш чилай дӯстои азиз 256, яъне ки 8 ба 256 дар магазини мо 22000 рубл буд. Барои шуморо 19500 рубл. 19500 рубл Oppo Reno 12F. А 512 тагаш бошад. Ини 512 тагаш нархш дар магазин мо 22500 рубл. 24500 рубл, 22500 рубл харидорӣ карда метавонед. Так что биён успеҳ кунед харидорӣ кунед. Рақамон барои муроҷиат дар рӯи экран. Ва худохоҳад як ду рӯза бо магазин бо моделҳои нав бо мебиёд. Шумо бемаҳол омода успеҳ кунед харидорӣ карда гиред. Доставка чихар гуфтам ба ҳама шаҳрҳои ҳам Тоҷикистона ва ҳам Россияро дорем. Шумо метавонед ки бемаҳол ҳам ҷои иштирокитон заказ кунед. Худохоҳад доставка мекунад, шуморо равон мекунанд. Ва ногуфта намонад ки чихаре ки ҳаст дар иҷа бо авиакасаи Real Avia ҳам ҳаста. Шуморо билетҳоро ба ҳама сан шумо ёфта ба нархҳои дастрас навишта метиҳад. Шумо метавонед ки бемаҳол дар рақамҳои авиакаса ин дар рӯи экран будагӣ муроҷиат кунед ва ҳатман шумо дар авиакаси билетҳоро ба нархи дастрас навишта метиҳад. Қати шумо буд командаи Realphone. Худтон эҳтиёт кунед. То видеои дигар саломат бошед.